Ассалому алейкум, духтаракои хушрӯсозе, нағзаин саломатиё хуба. Ина марҳамат королевский бархати Дубай каседа дар кораи ина мино духтаро двая нархошон 450 сомонай фасонан хушрӯван то охири навора тамошо кунен 600 сомонашам нишон метам. Диден 450 сомаш чихе фасонай духтарако ози кушодагишам нишон метам. ба ҳазур тамошо кунед, интихоб кунед. Ино тоза Дубаян дим сорча якм сорта 600 сомонай. Леки дим сорта намеги дим сорта бовар кунед, бо мебаранд биненай пештон мақбул шава гирин 450 сомони ҳамаи цветош омадаги бисёриё мехостан аз амино бори нав биёя тез навор гирен гуфта пурсида будам, барои ки ман аз ин якчанд моҳ пеш навор доштум. Ина духтаро нигоҳ кунен расветкоша чихе хушрӯ 450 сомони духтаро кадомеша интихоб мекунен. 450 сомон як либосаш марҳамат то охири навора тамошо кунен. ози кушода нишон метам. баъд бо охири наворда 600 сомонашам шумо да ман нишон метам. интихоб кунен касида дар кораи вай кунен доставкатон мекунанд, бурда мерасонандтон. ино фақат доставка доранд. марҳамат беҳад хушрӯ беҳад фасон анам хел моли Дубай. ина духтаро нигоҳ кунед кушодагиша диден чихе фасонай королевский бархат ҳози инами цветора бисёриё мепурсанд. марҳамат ҳастай кадомеша интихоб мекунен дар равакак бурда шумо да мерасонанд. мана бинен расветко чихе расветкои хушрӯвай наворда бо блески юқа наомадастай, леки бурданай пеш бинен духтаро хитон мефаҳмин чихелай 450 сомон. вай дафъашам аз амино мо доставка доштем, бисёр гирифта будан, розӣ шида буданд духтарако аз сифаташ. ина марҳамат бо омадагиай анами бархатои Дубаи 450 сомона интихоб кунед, бурда шумо да дар рав доставка кунанд. ана ба тамошо бино инаи цветчам биненда чихе хушрӯвай. мана ҳамаи расветкош фасон, ҳамаи расветкош хушрӯ. ина ишаишта фасонай ишаишта фасон бинен духтарако италхабар гайдиден дар навор чихели омадастай блескша бинен чихе хушрӯвай. ана инаш бошад закияй расветкаш хели закияй. мана расветкаи королевский бархати закия 450 сомон на духтаро. ана баъд бо кирпич нишастай диден. ана баъд ози 600 сомонорам нишон метам духтаро. вайёра бинед вай ҳам қад цветои хушрӯ омадагиай ки ай вайёшам маҳқултон мешава. мана кадомеша мегирен нархи як либос 450 сомон. ина ишаишта хушрӯ ишаишта хушрӯ духтаракои азиз ҳамаш фасон ҳамаш беҳтарин. ана ака духтарако ина ёра нигоҳ кунен. ино 600 сомонҳои Дубаян. и аҷоибай сифаташ зури бадай бо марҳамат хоҳен ина ай 600 сомонаш. ҳар он касе ки ина муроҷиат мекуна мепурсандтона ки 600 соматон роитон кунанд ё ки 450 сомон. ина бинен чихе расветкои необычни дора 600 сомона. мана кадомеша интихоб мекунен духтарои азиз. ина 600 сомон оригинал ёра 800 мефурӯшанд ки 600 сомон даиҷа. марҳамат духтаро доставка доранд. фақат ина интихоб кунен кадомеш маҳқултон мешава. скриншот кунен равон кунен дар рав бурда шумо да доставка мекунанд. расветкош беҳтарин ай расветкои хушрӯви бои гуфти гапо бо як 600 сомаш бо сифатош зури зурай охе. мана марҳамат духтарако мана патошон аҷоибо тозаяй хушрӯай патошон бо ина агар хоҳен дузандатон да мебаранд ки да мебаранд бина баъд интихоб карда харидорӣ кунен. диден аҷоиб расветкои фасон. и расветкора бинен охе необычни расветкои хушрӯ да 600 сомона бо интихоб бисёри бисёрай дар ами рангош. инами расветкоям аҷоибанд. диден духтарако